Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Умедворам, ки дар ин рӯзи истироҳати то хубу хурсанд ҳастем. Ана, дӯстои азиз, касоне ки мехоҳед дар компания Атоми қатима кор кунед, марҳамат, бинависед, духтаро. Ман командаҳои нав, линияҳои нав ташкил кардагим. Регистрация бепул, ҳама чи бепул, ҳамха ойликҳои калоне ки дар экран мебинед, ҳамчунин шуморо интизорай. Фақат кор кардан дар кор, регистрация шудан дар кор. Обучениёра худам ҳар бегаҳ мегузаронам, гӯш мекунед дар группамон ва корро ёд метам, то ойлики якумтона бурда мерасонам. Ана, агар ҳамкорӣ хоҳед, ҳатман нависен. Ба наздики Москва мерам. Москва рафтани ман фақат ба зимистон рост меояд. Пулома мегирам, ана баъд бо мебине, ки действительно Атоми пулои нағз метия ва кори беҳтарин барои занои хонашия. Марҳамат, бинависем, ман ҳар яки шуморо интизор ҳастам. Тамошобинои азиз, ирӯз офиси мо дар меҳмон омадагиай. Ай ҳама активный одами мо апаи Хуршида қати духтаршон Мадина. Мадина духтаршон я синфи ҳаштане, ки ҳамаро регистрация мекуна, я структурара управлять мекуна. Ана, апаи Хуршида боша полумастери ширкати Атомиян. Ана, дӯстои азиз, вақти гапзанӣ звонок шуд. Хулоса, ана михе активный одамои мо омадагиян. Ирӯз спонсори ма мебиёяд. Спонсори ма Шоирабоное, ма шумода боро нақл кардагим. Ва наиҷа бине, апаи Хуршида ҳамада гул оварда, гул, гулҳои тару тоза. Зур, а? Ма ҳамин фабрикода медидам, гул подарка мекардам, мегуфтам, чи хел зур, ёда гул меёранд спонсорошон. Инам одам гул овардиянд, дӯсто. Ана, ҳозир яка Шоирабону биёя, ана бо дальше ма шумода нишон медиҳем, мо чӣ кор бурдаем. Хулоса, ҳамин шумо вообще ягон вақт мечта мекарде, ки ҳамин сетевой маркетинг кор мекунед ё пеш кор кардагӣ будем? Не, ман пеш акмара фабрик регистрация карда будам, где-то якним моҳ. Значит, шумо опыт доште ба омадед? Ман уҷа кор карда будам тамоман. Байни вақте ки Атоми омад, хешид ки шумо Атоми, просто мада интересно, ки хайна ман мисол публично ҳама ҷои ҷа уҷа мисол чӣ мекунам, ки шумо чӣ хе? Охир, вақте ки мара духтари холам гуфтанд, ки як духтарак давай нависта, ки хел ширкати Атомӣ ҳастай, балад намесӯзад, баъд маҳсулотош бо сифата, аз вай намеғалт, ҳамин чизора гуфтам, мара чӣ қадар маъқул шуд. Баъд гуфт, ки апа гуфтам, ман хай кӯдакдорам, кор мекунам, ха шумо як бор нависа, интересоваться кунед. Ман ҳамон замон Рӯзигула навистам. Агар не намешинохте Рӯзигула? Намешинохтам тамоман. Навистам, гуфтам, мара фаҳмонед, чӣ хел корхона, чӣ хел ширката, чиро бали одам намесохта, аз вай намеғалт, чӣ хел. Гуфтам, ман номумкине да хел компания буда, чиро мо бехабар, бояд фаҳмондам. Ва ман где-то 3 рӯз ё 4 рӯз фикр кардам, фикр кардам, баъд ахир даромадам, регистрация кардам, регистрация кардам. Ба ҳамаха фикр мекарде, ки резко ҳамина як сол нашуда уже шумо сета званияра, сета полумастер, мастер? Чӣ қадар маъқул буд ширкат. Ҳозир шумо стабильный ямоҳа ойлики шумо таи 200 000 ая, 200 000 и 2000 доллар. Не ки меҳнате ки шумо дар Россия мекардем, мумкин ки ман фикр мекунам, 50 000 мегирифтена. Хайна, 60 000, зато меҳнати ҷисмонӣ мекардем. А ҳозир шумо просто дар телефон омқа заработка мекунед. Значит, ҳамин мумкина, ҳар як зани тоҷик метавона, ки ҳами ӯҳдаи ҳамин кор бироя. Барое ки мисол ака мо намегем, ки чӣ, мисол шумо ҳамин одама публично фарёд накардагие, ба фаҳмондантон омадагиян. Ҳамин навыки фаҳмондан ки одам дошта боша, значит, муваффақ мешавад. Беҳтарин. Марам ҳамин интересно буд, ки ҳамин занак ҳамн гурӯҳи ва ё чӣ хел рафта, ай куҷо ино ёфтиян ё ядигариша, ё ки ино ягон ҷо кор мекардиян, ҳамкоранд, чӣ хел ино амиёро ёфтиян. Беҳтарин, беҳтарин. Дӯстони азиз, борои мо омадан, нигоҳ кунед, як қадар бор. Тез тез ки омадаста, кам кам овардастем. Заказ ами мешава, сразу мегирем, мебиёрем. Хулоса, омадан меҳмонумон, рафтан, саросима будан. У нас беспорядок творческий, шоколадки, гул, гулдаста. Охирон бор кай мада гул подарка кардагиам, даже да ёдам нест. Агар бишинем, фикр кунем, беғарз аю гули зарди Раҳмоналӣ. Хулоса, зиро хушон омадестай. И чи оли ма қачимо гап дорум. Дӯстони азизи ма, нигоҳ кунен. Короче, ана туяи чия дар кӯча. 100 сол шуд, ман ами кӯча наомадам пиёда. Дӯстои азиз, динамаш даоҷа гуфтам, оби сафед, ҳама нависиянд: оби сафед, оби сафед, оби сафед. Ман аму чияно шамбарира дар назар доштум, мезанаку ягон чи дигара не. Сразу фикротон дига мера, оби сафед. Просто дар даҳан наомад, ки шамбарӣ бугум. Ана ҳамиха бисёр гап мезанӣ ку, ма постоянно инҷа реклама мекунам, бла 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 бла, гап уже дар даҳанат наместа, хато мекунӣ. Ҳамин ай бисёр гапзанӣ, ба ҷое ки буро шава нутқат, наоборот, нутқи мо хеле шидеста, ягон калима меғалта, ягон ҳарф меғалта. Уҷа ман шамбарӣ гуфтани будум, шамбарӣ. Духтарако, бисёрата нависте, ки апай Хосията, чӣ ба дига дар бораи пулот гап назадистӣ? Ҳозир ман шуморо мегӯм, ки чӣ ба. Барое ки, дӯсто, пеш чӣ хел Раҳмоналӣ мерафт Грузия, ман Россия мерафтам ба сари ҳами корои ами атомӣ, ами хеле очам меомад, местод қати кӯдако. Ҳозир одам нест, ки қати ё беста. Очам касала, ёра нигоҳ карда наметавонад, доду вои ёра намепардора. Ана Раҳмоналиам ҳама хешидеса, ки меоя, як рӯз места мерава, як рӯз места мерава. Ма оли успеть намекунам, ки говорить кунам, ки биё, ма бирам. Ана ҳозир уже границаи Ӯзбекистон расидаги, даф ба фикрам бия, уже ба фикрам бефара шудаги, сразу намерава чи. Ана и даф ман вая бояд уговорить кунам, ки биё, ма тез бирам, пулома бигирам. Худо хоҳа, ноябрда ман Москвада мешавам, пулома мегирам. Шумо хиёл мекунед, ки ин қадар пул ма зиёда ай 500 000 рубл кор кардаги мепартом даҳуҷа? Не, албатта мегирам. Барои ҳамин гирифтам, видео мекунам. Эхай, ҳоли ай аввал шумо мебинед, ки ма чӣ хе мерам, куҷо мерам ва чақа пас пулома мегирам. Дар атомӣ ма, духтаро, ай моҳи май сахт кор кардагим. Унҷош ҳисоб нест, апрелда харам буд, темаи харам буд, ширкатҳо кор накарданд. Май, июн, июл, август, сентябр, 5 моҳ сахт кор кардагиам, 500 000 зиёд пул кор кардагиам. Вақте ки бигирам, баъд шумода нишон медиҳам. Дальше ма поёни хона омадам, шидам, ҳамсоямон ремонт кардеста. Рости гап, ман намедонам, ҳамсоя видеои маро ба фикрам тамошо намекунам. Ҳамсоя ремонтш мана вообще маъқул нашидагда, ремонте ки мисол ҳамсоя тамошо накунад. Ҳай, ҳамсоя, надеюсь, фикри мара медонад, ки мада ремонтш маъқул нашидаги. Ана дальше хай, проехали ҳамсояра. Исидам ҳамсоя дорем мо, исида ҳамсоямон ай коронавирус мурда буд, ми магазинчи, короче, исша харда. Исиш точно мара нигоҳ намекуна, усш мумкин нигоҳ кунам, барои ки шӯи вай Россия мерафт, меомад. Ана чи исингиш ҳавлин мерова, бечора, кор бордай. Усингиш расстоянияи хонаҳои мо ҳамаш стандарт яхел. Исингиш, агар ман ҳамин ҷои пеши токода гап мезадам, овози ма баланд мебурояда. Оли мегаи: «Девонаи чи хуш тоқа ба тоқа гап мезана?» Ана усингиш хай мефаҳма, понимающий, ки ма чӣ кору бордаем. Ана, дӯстои азиз, чӣ гуфтанӣ будам? А чӣ проблемаҳо бодаи мобайна, ки ман натонистам рафта? Дар мобайн як гала проблемаҳои, проблемаҳои бузург, проблемаҳои чанд, проблемаҳои вайро вес хона, проблемаҳои глобалӣ надоранд, короанд, камтар корое ҳаста, ки ҳамо тамом кардан дар кор, ба ҳазур рафтан дар кор. Проблемаҳои бузург чия? Курпа, матрас бурдан, вай матрас намешидай. Ана матрас харидан дар кор, вай бояд барои тай текстил бихарӣ, ман вақт надорам, уда гардани ма ҳай. Проблемаҳои ҳумайро, документация, проблемаҳои корӣ, проблемаҳои оилавӣ, нимхеле майда майда корие, ки ҳамо бояд ҷамъбаст кунӣ ва барай ба ҳазур бигардӣ. Ӯ кори ма як ҳафтада мешава, 10 рӯзда мешава, як рӯзда намешава ку. Ба ҳамин хотир ман гуфтам, ҳама ҳамин корҳо бишава, ба ҳазур бихезм, биравам. Бо маша мехонад ӯ коллеҷи, чун куҷо аз саҳар мера, соати 2-3 мебиёяд. То омадани вай, бо вай кай омад, куҷо шид, куҷо рафт, хай намехеле. Короче, боз бинем, ба куҷо омадагим гапзанӣ, ки овозом нарава. Дӯстои азиз, поёни хонаи моро бинед, чӣ хел ҷангал шидае. Ира бинед, на барои ки 100 сол иҷара алафуша ҳеҷ ка начинда. 100 сол шид, ман печ барсик нарафтам. Барсика бинед, тамошобино, топ тоза ҳай, гишнада мона нест. Ман переживать мекунам, не накихали. Худо, что чун мекунӣ? Косоша бин. Дружба, дружба, служба, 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 служба. Наёян, кӯдако мегазанд. То косаша бини, тавақша бини. О худо, бе барсик. Охи, пеш меом ба Мераси дастома. Бестома гапома бизанам. Наку, баса пеш кунам билеси дастма. Метонум. Чанд қашт пеш барсик наомадам. Вай Рухшон мея мега хоз исактона шумо чӣ мети қафар биҳай қалялақас мезанам мегӯм бечора кай даёд ягон кас ягон чи бирас. Не ки ман постоянно дудвой мекунам ки косоша бушуве авқоташ бутие. Некиш надамона нест дӯсто. Иҷа пури хомӯшакае. На худам метарсам, ой идожи. Ман худам метарсам, подписчику. Э, пуй. Нагази ма бо бугӯй бегуна, да сад сол як бор меоя. Барси ҳами кора тамон охи либосума чиркин мекунӣ. Ай дак будам я, подписчико даётон аст. 300 сомон харида будамша. Хай, давай, дӯстӣ бародарӣ. Ман мерам. Бишити хонара охранат кутангау дилора. Азиз шумо кас доми ҳавлида бошаям хеле ситуация мешавад ки шлёпкотон намеёве. Чанд қавжая баҳрош мегзари дажами шлёпкои хонапушака. Не ки баъд шумо иёра ай ҳавлин меёве. Ҳарчи ҳарчи ай ҳавлин меёве дӯстои азиз. Диёмш попуши. Мо саги хеле одамбарак надорем, попушибарак надорем. Мо чӣ дорем? Ҷанг мешаванд. Ба шиу попши шапак мешавад. Чӣ хел ҷанг мешавад? Ягон чия биёр иш маша шарафа мега ё иш иша ба ки наёвард ба ҳамон попши тю мепара. Сини шараф бисёртар. Короче, подписчико рюкзаки нав гирифтам барои рафтан. Яке Дилафрӯз қатим бирава. Ана ира Дилафрӯз даметам да. Ручной. Вая рюкзакое ки гирифта будем, я чара амонали буд, я чара фаромарз буд. Монд, не ки ами вай мехардам ая магазин. Баъд ина рафтам худам да ята гирифтам. Бор мор барида зурай даним кор пор равидам ма дар рюкзак удобно. Ҳама чи дар рӯи ҳаст мешава андохта. И хена ки сумкачаи ту да чи медроя чи не сумкачаро пиу партофтам. Ма шара гуфтам сумкачаро ту бигӣ.